алло, маро мешунавед? Андрей, вазъият чӣ гуна аст? Оҳиста оҳиста пешрафта истодаем. ҳоло шамол чандон сахт нест. дар баландии тақрибан 4670 метр вазиши шамол эҳсос мешавад. элбрус фатҳ аз тарафи ҷануб. ин бори аввал аст ки ман ба чунин баландӣ мебароям. бори аввал аст ки ба сайри кӯҳӣ, трекинг ва умуман чунин сафар меравам. то ҳол намедонам аз ин сафар чиро интизор бошам ва чӣ чиз маро ба ин ҷо овардааст. шояд танҳо як эҳсоси ботинӣ буд. мегӯянд кӯҳҳо одамро ба назди худ мехонанд. акнун мефаҳмам ки воқеан ҳам ҳамин тавр будааст. элбрус вулқони қабатӣ мебошад ва аз ду қулла иборат аст. қуллаи ғарбии он 5642 метр ва қуллаи шарқияш 5621 метр аз сатҳи баҳр баландӣ дорад. ин баландтарин нуқтаи русия ва тамоми аврупо мебошад. умуман элбрус самти асосии фаъолияти мост. маҳз дар ин ҷо пойгоҳи асосии ширкати кишвари бодҳо, идораи марказӣ ва маркази иҷораи таҷҳизоти мо ҷойгир аст. қисми зиёди роҳбаладони касбии дастаи мо низ дар ҳамин минтақа фаъолият мекунанд. барномаи сафар аз се марҳилаи муҳим иборат аст. аввал мутобиқшавӣ ба баландӣ дар поён, баъдан мутобиқшавӣ дар баландии бештар ва дар ниҳоят баромад ба қулла. бачаҳо, медонед ё не? аммо мо аллакай элбрусро мебинем. бале, медонем. ҳоло мо танҳо қуллаи шарқии элбрусро мебинем. қуллаи ғарбӣ ҳанӯз аз назар пинҳон аст. акнун ба кӯҳи чегет мебароем. ҳама аз паси ҳам ҳаракат мекунем. ман дар пеш меравам, роҳбалади дигар дар ақиб гурӯҳро ҳамроҳӣ мекунад. кӯшиш кунед суръати ҳаракат яксон бошад. кӯҳҳо орзуи деринаи ман буданд. ман аллакай чанд қулларо фатҳ кардам ва ин эҳсос ба ман хеле писанд аст. барои ҳамин элбрус барои ман наздиктарин ва воқеитарин ҳадафи навбатӣ гардид. барои ман кӯҳ танҳо расидан ба қулла нест, балки тамоми роҳи тай карда, тамоми машаққати сафар арзиш дорад. муҳим он аст ки тамоми масирро бо пой тай намуда баъд ба қулла бирасӣ. дар 30 дақиқаи аввали баромад роҳ хеле кӯтал буд. рости ҳамон вақт ҳатто фикр кардам ки шояд беҳтар мебуд бо барфгард боло равем. ҳатто дар бораи худ ва омодагии худ ба ин сафар андеша кардам. набзам аввал ба 180 расида буд, вале баъдан то 140 поён омад. ҳамааш хуб аст. аз ман ба фикрам 230. ин мӯътадил аст. аз сабаби корам ҳамеша садҳо акс, навор ва эҳсосоти одамонеро мебинам ки аз кӯҳ бармегарданд. ҳар бор ки чунин маводро омода мекардам, бо худ мегуфтам, инҷо чӣ гуна бошад? акнун фурсати хубе пайдо шуд ки ҳамроҳи гурӯҳ худам ҳамаашро таҷриба кунам. биёед бубинем воқеият ба интизориҳои ман мувофиқат мекунад ё не. ҳамон рӯз фаҳмидам ки то он вақт маънои хастагии ҳақиқиро намедонистаам. вақте ба боло расидем, воқеан тамоман беҳол шуда будам. ҳамааш аъло. ҳолати рӯҳиву ҷисмонӣ бисёр хуб аст. ҳатто метавонем барои ин муваффақият як пиёла чой бинӯшем. барои баромадан ба элбрус 4 масири асосӣ вуҷуд дорад ки аз 4 самти ҷаҳон мегузаранд. масири ҷанубӣ осонтарин ҳисобида мешавад, зеро тамоми инфрасохтор, роҳҳои махсус, барфгардҳо ва пойгоҳҳои кӯҳнавардон маҳз дар ҳамин самт ҷойгиранд. масири шимолӣ мушкилтар аст, зеро тамоми роҳро бояд танҳо бо пой тай кард ва аз ягон воситаи техникӣ истифода бурдан имкон надорад. масирҳои шарқӣ ва ғарбӣ бошанд, бештар барои кӯҳнавардони касбӣ пешбинӣ шуданд. ин роҳҳо ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ ва ҳам аз лиҳози техникӣ хеле душвор мебошанд. ростӣ имрӯз ҳама чиз хеле хуб аст. инро ҳатто дар назди камера ҳам гуфта метавонам. ман аз он лаззат мебарам ки ҳеҷ ҷоям дард намекунад. на сардардӣ дораму на дилбеҳузурӣ. ҳолатам аъло аст. дафъаи гузашта чунин набуд.
ин кӯҳҳои азиму сарбафалак воқеан эҳсоси ҳайрат мебахшанд. аз миёни онҳо худро бисёр хурд эҳсос мекунӣ, вале дар айни замон бузургӣ ва қудрати онҳоро бо тамоми вуҷуди худ дарк менамоӣ. имрӯз мо то баландии 3100 метр баромадем ва ин натиҷаи хуб аст. ба назари ман аз лиҳози обу ҳаво низ бахти мо омад кард. мо аз манзараҳои зебо баҳра мебарем ва аз ҳамнишинии чунин гурӯҳи достона низ лаззат мебарем. бештар аз ҳама аз вазъи ҳаво нигарон ҳастам. муҳим он аст ки кӯҳ моро қабул кунад. каме ҳам хавотир ҳастам ки мабодо дар баландӣ нафасгир шавад, аммо умедворам чунин намешавад. аз нигоҳи техникӣ агар дар бораи баромадҳои сайёҳии Элбрус сухан гӯем, ин кӯҳ чандон душвор нест. албатта мо бо пойафзолҳои махсуси дандонадор ва ё худ кошкӣ ҳаракат мекунем, зеро тамоми роҳ аз пирях мегузарад ва бе онҳо роҳ рафтан ғайриимкон аст. дар баъзе қитъаҳои нишеб ресмонҳои бехатарӣ насб шуданд ки барои кӯҳнавардон истифода мешаванд. аммо мушкили асосии Элбрус на техника, балки сарфи зиёди нерӯи ҷисмонӣ мебошад. барои расидан ба қулла инсон бояд иродаи қавӣ ва омодагии хуби ҷисмонӣ дошта бошад. шояд ҷолибтарин лаҳза ҳамин рафтан ба пойгоҳ бошад. ин оғози марҳилаи нав ва рӯбарӯ шудан бо таҷрибаи дигар аст. ҳоло бояд тамоми бору таҷҳизотро то назди ана он лавҳаи зард барем. ҳама дар як қатор меистем. ман борҳоро қабул карда онҳоро дуруст ҷойгир мекунам. ман Саша ҳастам аз шаҳри Москва. солҳои зиёд орзу доштам ба кӯҳҳо биёям. ба назари ман маҳз дар кӯҳ инсон худро воқеӣ эҳсос мекунад, бе тамоми зоҳирпарастиву ташвишҳои зиндагии шаҳрӣ. дар шаҳр ҳамеша саргарми кору ташвиш ҳастӣ, аммо дар ин ҷо вазифаҳо хеле содаанд. субҳ аз хоб хестан, худро омода кардан ва ба роҳ баромадан. имрӯз тамоми масирро бо либоси мембранавӣ тай мекунем. ин либос моро аз борон, барф ва шамоли сард муҳофизат мекунад. ҳамин ки аз нишебӣ ба ҳаракати паҳлӯӣ гузарем, шароити роҳ тамоман дигар мешавад. оринҷҳоро ба бадан наздик нигоҳ доред. ин ҳолатро омодабош меноманд. акнун тарзи дуруст пӯшидани пойафзолҳои дандонадор кошкиро меомӯзем. ҳангоми лағжидан бояд бо яхтеша ё асои яхнавардӣ худро ба нишебӣ маҳкам нигоҳ доред, то пойҳо ба поён қарор гиранд. ҳамаш бисёр ҷолиб аст. ба ман хеле писанд омад. акнун мехоҳам ба Алпҳо ҳам сафар кунам. ман тавонистам. ростӣ кори осон нест, аммо дар маҷмӯъ ҳамааш хуб гузашт. имрӯз барои хӯроки шом салат омода шудааст. ростӣ худро мисли айёми кӯдакистон ё лагери тобистона эҳсос мекунам. ҳамон эҳсоси фаромӯшшудаи гуворо боз баргаштааст. вақте дар ҳалқаи дӯстони хуб қарор дорӣ, механдӣ, шӯхӣ мекунӣ ва аз сайёҳат лаззат мебарӣ. ин ҳамон завқи ҳақиқии сафарҳои кӯҳист. имрӯз мо беш аз 1,5 километр баландӣ гирифтем. аз ҳамин сабаб аз шумо хоҳиш мекунам ки нисбат ба саломатии худ бо диққат бошед. каме сардардӣ дорам, вале тоқатфарсо нест. танҳо ҳангоми чанд метр боло баромадан эҳсос мекунам ки фишор ва набзам баланд мешавад. аммо ин ҳолат ҳамаги чанд дақиқа давом мекунад ва баъд ҳама чиз ба эътидол меояд. боз як чизро фаҳмидам. дар баландӣ сардард метавонад муқаррарӣ бошад. аз ин набояд воҳима кард, зеро баъди муддате одатан худ аз худ мегузарад. дар чунин баландӣ набояд ҳаракатҳои ногаҳонӣ ва тез анҷом дод. оромӣ ва сабурӣ муҳим аст. муҳимтараш ба атроф нигаред ва аз зебоии кӯҳҳо баҳра баред. Элбрус кӯҳи хеле баланд аст. бо боло рафтан миқдори оксиген дар ҳаво тадриҷан кам мешавад. азбаски организми инсон ба чунин шароит одат накардааст, эҳтимол дорад нишонаҳои нохуш пайдо шаванд. бемории баландкӯҳӣ маҷмӯи аломатҳое аст ки дар натиҷаи норасоии оксиген ба вуҷуд меоянд. ба нишонаҳои сабук нафастангӣ, тез шудани набз ва сардардии сабук дохил мешаванд. аммо ҳолатҳои вазнӣ низ вуҷуд доранд ки метавонанд барои ҳаёт хатарнок бошанд, аз ҷумла варами шуш ё варами майна. дар чунин ҳолатҳо бояд шахс фавран ба баландии пасттар фуроварда шавад. барномаи мутобиқшавии мо аз деҳаи Терскол оғоз меёбад. мо тадриҷан баландиро зиёд мекунем то ба пойгоҳҳое ки дар баландии 3800 метр ҷойгир аст бирасем.
пас аз он марҳилаи ниҳоии мутобиқшавӣ то баландии 4700 метр аз сатҳи баҳр анҷом дода мешавад. танҳо баъд аз он организм ба қадри кофӣ ба шароити баландкӯҳ мутобиқ шуда барои фатҳи қуллаи Элбрус омода мегардад. имрӯз то баландии 4700 метр аз сатҳи баҳр мебароем. мегӯянд ки агар туман имкон диҳад харсангҳои машҳури пастуховро низ мебинем. хуб, ҳама омодаанд? ба саф меистем ва роҳро оғоз мекунем. то ин лаҳза ҳама чиз хуб пеш меравад. ана як сайру гашти сабук дар ҳавои тоза, ҳамин тавр не? то ин лаҳза ҳама чиз хуб пеш меравад, аммо ин таҷрибаи тамоман дигар аст. вақте ҳама чизро туман фаро мегирад ва ту чизеро намебинӣ, эҳсосоти дигар пайдо мешавад. дар атроф танҳо тумани сафед, гӯё дар баҳри шир қарор дошта бошӣ. рости он лаҳза тарсидем, хусусан вақте гуфтанд тамоми ашёи оҳаниро аз худ дур кунем. намедонистем ки ҳоло чӣ рӯй медиҳад. дар ҳамон лаҳза дарк мекунӣ ки аз ту дигар чизе вобаста нест. дар вуҷуди инсон як эҳсоси табиӣ тарс бедор мешавад. ҳоло мо дар баландии тақрибан 4500 метр дар назди харсангҳои пастухов қарор дорем. ногаҳон абри раъду барқ пайдо шуд ва ҳоло ҳаво номусоид аст. ҳама фавран асбобҳои филзиро дур кунед. ба поён мефароем. давом додани роҳ дигар бехатар нест. пеш аз сафар ман даҳҳо навор дар бораи кӯҳҳо тамошо карда будам. қариб дар ҳамаи онҳо баъди ҷумлаи обу ҳаво ногаҳон тағйир ёфт, воқеаҳои хатарнок оғоз мешуданд. ман аз паси Андрей ҳаракат мекардам. ӯ бо оромӣ ва эътимоди комил амал мекард. мегуфт инҷо раъду барқ аст, асоҳоро инҷо гузоред, пойафзолҳои дандонадорро он ҷо монед, ором нишинед, чой бинӯшед. ҳоло бармегардем ва ба поён мефароем. маҳз ҳамин оромии ӯ ба ҳамаи мо итминон мебахшед. албатта афсӯс мехӯрдем ки натавонистем мутобиқшавиро пурра анҷом диҳем, аммо ӯ ҳамин гуна аст, ҳамеша аз обу ҳаво вобаста мебошад. танҳо баъд аз он ки ба пойгоҳ баргаштем, таъсири баландӣ худро нишон дод. сарам сахт дард гирифт. гӯё тамоми таъсири баландӣ танҳо баъди фаромадан маро фаро гирифта бошад. вазъи ҳаво ба мо имкони мутобиқшавиро надод ва мо то баландии 4500 метр аз сатҳи баҳр баромадем. ин на гуноҳи иштирокчиён буд ва на роҳбаладон. ин танҳо хусусияти Элбрус аст. дар ин ҷо чунин ҳолатҳо бисёр рух медиҳанд. Элбрус аз лиҳози обу ҳаво кӯҳи бисёр фиребанда аст. Элбрус кӯҳи танҳо истода мебошад ва маҳз ҳамин сабаб иқлими махсуси худро дорад. ҳатто дар қаторкӯҳи ҳамсоя мумкин аст офтоби дурахшон бошад, вале қуллаи Элбрусро абр фаро гирифта тӯфону барфи сахт оғоз гардад. бисёр кӯҳнавардон маҳз ҳамин хусусияти Элбрусро нодида мегиранд. онҳо қудрати шамол ва суръати тағйир ёфтани ҳаворо кам баҳо медиҳанд, дар ҳоле ки вазъият метавонад дар чанд дақиқа комилан дигар шавад. пас аз мутобиқшавӣ ду рӯзи муносиб барои кӯшиши фатҳи қулла дорем. рӯзи аввал пешгӯии ҳаво ҳанӯз қобили қабул аст. ҳарчанд дар ҳадди ниҳоии меъёр қарор дорад. аммо рӯзи дуюм шамол хеле шиддат мегирад. дар чунин шароит мо ҳаргиз ба қулла ҳаракат намекунем. ман аз аввал худро ба ҳар гуна натиҷа омода карда будам. медонистам ки ҳатто баъди тай кардани ин ҳама роҳ мумкин аст маҷбур шавем то баргардем. он рӯз ҳаво воқеан сахт буд. қарор гирифтан осон набуд.
зеро орзуи ба қулла расидан хеле бузург буд, аммо дар кӯҳ пеш аз ҳама бехатарӣ муҳим аст. аз нигоҳи омодагии ҷисмонӣ ва равонӣ худро хеле хуб эҳсос мекардам. бо вуҷуди ин қарор додам ки имрӯз ба қулла набароям. фикр кардам ки барои бозгашт нерӯи кофӣ намемонад. аз ин рӯ дар пойгоҳ мемонам ва интизори баргаштани гурӯҳ мешавам. бояд идома диҳем. пас мувофиқи нақша амал мекунем. гурӯҳ бояд якҷоя ҳаракат кунад. беҳтар аз 1 соат пештар роҳро оғоз кунем. қоидаи асосӣ ин аст. хуб, пас аз 1 соат пеш мебароем. агар то соати муайян ба нуқтаи назоратӣ нарасед, ҳаракатро идома намедиҳед, зеро дар акси ҳол аз ҷадвали вақт хафо мемонед ва бозгашт метавонад хатарнок гардад. дар кӯҳ наметавон беохир роҳ рафт. обу ҳаво пайваста тағйир меёбад. аз ҳамин сабаб бояд ором вале бо суръати яксон ҳаракат кард. танаффусҳо набояд аз 5 дақиқа зиёд бошанд. танҳо барои пӯшидан ё кашидани либос, нӯшидани ками об ё хӯрдани газак ва боз роҳро идома медиҳем. имрӯз обу ҳаво ба нафъи мо нест. ростӣ нигаронӣ вуҷуд дорад, зеро мо натавонистем марҳилаи мутобиқшавиро пурра анҷом диҳем ва танҳо то баландии 4500 метр баромадем. бо вуҷуди ин рӯзҳое ки дар канори ин гурӯҳ сеҳпарӣ кардам, ба ман нишон доданд ки иштирокчиён омодагии хуб доранд. ман ба онҳо бовар дорам ва умедворам ки ҳама чиз хуб анҷом ёбад. мо омадем ва ҳоло интизори қарори Андрей ҳастем. вазъият воқеан 50-50 аст. шумо ният доред ки пиёда бароед ва ё ки бо барфгард? бо барфгард. имрӯз барои ҳар кас интихоби шахсӣ дода шуд. ё тамоми роҳро бо пой тай конанд ё бо барфгард то қисми болоӣ раванд. ман вазъи обу ҳаворо воқеъбинона арзёбӣ кардам ва фаҳмидам ки дар чунин шароит барои ман муҳимтар аз ҳама расидан ба қулла аст. агар ҳаво мусоид мебуд, ҳатман тамоми роҳро бо пой тай мекардам. ман яке аз он нафароне ҳастам ки тасмим гирифтам пои пиёда боло равам. ростӣ ҳоло чандон тарсу изтироб эҳсос намекунам. аз ҷиҳати рӯҳӣ омодаам. медонам ки мумкин аст ба қулла нарасем ё маҷбур шавем баргардем. аммо ҳамзамон омодаам ки то охир мубориза барам ва қулларо фатҳ кунам. пеш аз баромад ҳамаи карабинҳоро бо диққат санҷед. онҳо ҳатман бояд дуруст маҳкам карда шуда бошанд. имрӯз шабона ба роҳ мебароем. аз сабаби пешгӯии ҳаво бояд хеле барвақт ҳаракатро оғоз кунем. эҳтимол дорад ки дар баландӣ суръати шамол аз 50 километр дар 1 соат ҳам бештар шавад. агар ба боло расида бинем ки шамол инсонро такон медиҳад ва ҳаракат дигар бехатар нест, бидуни дудилагӣ бармегардем. қувваи худро дуруст арзёбӣ кунед. агар эҳсос кунед ки дигар тавон надоред, ин беҳтарин сабаб барои бозгаштан аст. дар кӯҳ инсон хеле равшан дарк мекунад ки на ҳама чиз аз ӯ вобаста аст. дар ин ҷо қонунҳои табиат ҳукмронанд. вақте дар чашмони Андрей аввалин нишонаҳои нигаронӣ аз обу ҳаворо дидам, фаҳмидам ки табиат метавонад тамоми нақшаҳои моро тағйир диҳад. ман танҳо як ташвиш доштам. намедонистам саломатиам дар чунин баландӣ чӣ гуна худро нишон медиҳад. оё аз ӯҳдааш мебароям? оё барои қитъаҳои душвори роҳ қувваам мерасад? ҳамин фикрҳо маро ба ҳаяҷон меоварданд. аз ҳамин сабаб кӯшиш мекардам то ҳадди имкон истироҳат кунам, то барои шаб нерӯи кофӣ захира намоям. оҳиста оҳиста пеш рафта истодаем. то харсангҳои пастухов каме дигар мондааст. қабул. вазъият чӣ гуна аст? вазъи ҳаво чӣ? дар баландии тақрибан 4670 метр шамол аллакай сахт вазъида истодааст. гурӯҳ чӣ гуна ҳаракат дорад? аксари иштирокчиён хуб меоянд. танҳо аз Саша каме нигаронам. ӯ пайваста аз гурӯҳ қафо мемонад. зуд мешинад ва мо маҷбур мешавем мунтазир шавем. аз ҳамин сабаб аз ҷадвали вақт ақиб мондаем. ба назарат соати чанд ба баландии 5100 метр мерасед?
фаҳмо, қабул. бо мо дар тамос бошед. агар вазъият тағйир ёбад ҳатман хабар диҳед. субҳ бахайр. ҳоло вазъияти обу ҳаво имкон медиҳад ки ҳаракатро идома диҳем. умедворам ки имрӯз кӯҳ моро қабул мекунад. омодаед? бале, ҳамеша. ҳамааш хуб мешавад. ҳоло сайёҳати ҳақиқӣ оғоз мегардад. эҳсосе монанди парвоз ба кайҳон. муҳим он аст ки ҳамаи шумо аз ҷиҳати рӯҳӣ барои расидан ба қулла омода бошед. ба ҳар яки шумо барор мехоҳам. умедворам ки имрӯз ҳама чиз мувофиқи нақша анҷом меёбад. пас ҳаракатро оғоз мекунем. ҳаво хеле сард буд. қариб чизеро намедидӣ ва намефаҳмидӣ ки роҳ аз куҷо мегузарад. вақте шамоли сахтро дидам рости тарсидам. ҳатто роҳбаладон ҳам ҷиддияти вазъиятро пинҳон намекарданд. илова бар ин, нишонаҳои бемории баландкӯҳӣ низ пайдо шуданд. дар як лаҳза ҳатто мехостам аз идомаи роҳ тамоман даст кашам. аммо роҳбалади ман Влад маро ором кард. дар баландии тақрибан 5400 метр роҳбалади мо Андрей гурӯҳро боз дошт ва гуфт: ҳоло ҳар кас бояд барои худ қарор қабул кунад. аз ин ҷо боло роҳ боз ҳам душвортар ва ҳаво сардтар мегардад. агар эҳсос кунед ки дигар қувват надоред, беҳтар аст баргардед. дар ҳамон лаҳза дилам пур аз дудилагӣ буд. ба ҳамсафаронам нигаристам. ҳеҷ кас аз идомаи роҳ даст накашид. маҳз ҳамин иродаи онҳо ба ман низ қувват бахшид. худро ба даст гирифтам. иродамро ҷамъ кардам ва тасмим гирифтам ки роҳро идома диҳам. баъзан вақте саратро аз замин мебардоштӣ, нафас дар сенаат банд мешуд. аксар вақт танҳо ба пойҳоят менигаристӣ то қадамро дуруст гузорӣ. аммо ҳар боре ки нигоҳат ба атроф меафтод, аз зебоии табиат ҳайратзада мешудӣ. ман ба чашмони худ бовар намекардам. ин манзараҳоро бо ҳеҷ чиз муқоиса кардан имкон надорад. алла аллакай 63 маротиба элбрусро фатҳ кардааст. андрей бошад беш аз 100 маротиба ба қулла баромадааст. дар роҳ пайваста ба худ мегуфтам: онҳо ин қадар маротиба тавонистаанд, магар ман наметавонам ақаллан як бор ба қулла расам. ҳамин андешаҳо маро ба пеш мебурданд. дар қадамҳои охирин фикрҳо тадриҷан аз сар дур мешаванд. танҳо як ҳадаф мемонад: қулла. чашмонам пур аз ашк шуданд. ниҳоят он лаҳзаи деринтизор фаро расид. ман пирӯз шудам. ба баландӣ нав расидам. тамоми заҳматҳое ки барои ин сафар ва барои ин баромад кашида будам самар доданд. дар қулла ашки шодӣ ҷорӣ мешуд. эҳсосот аз ҳад зиёд буд. он ҷо худро гӯё дар олами дигар эҳсос мекунӣ. ин танҳо фатҳи як қулла нест, ин пирӯзӣ бар худ аст. дар он лаҳза аз худ ифтихор мекардам. вақте дар баландтарин нуқтаи элбрус меистӣ ва ба дӯриҳои дур менигарӣ, манзараи пеши назарат кушода мешавад ки ҳеҷ гоҳ фаромӯш нахоҳӣ кард. ҳатто ҳоло вақте дар бораи он рӯз сухан мегӯям, он манзараҳо пеши чашмонам зинда мешаванд. на ягон шахс ва на ягон навор наметавонад он эҳсосеро ки инсон дар қулла таҷриба мекунад пурра нишон диҳад. зебоии табиат, эҳсоси пирӯзӣ ва шодии расидан ба орзу, ҳамаи инро танҳо бояд худат аз сар гузаронӣ. он ҷо гӯё ба дунёи дигар ворид мешавӣ. боз як чиз маро ба ҳайрат овард. беш аз 20 нафар ки ҳар кадом аз зиндагии гуногун омада буданд, ба як дастаи воқеӣ табдил ёфтанд ва якҷоя тавонистанд қулларо фатҳ кунанд. бисёриҳо гумон мекунанд ки барои роҳбаладон баромадан ба элбрус кори оддӣ аст. гӯё онҳо ҳар рӯз мисли барои харидани нон ба қулла мебароянд ва дигар ҳеҷ эҳсосе надоранд. аммо воқеият тамоман дигар аст. ҳар як баромад барои роҳбалад низ як пирӯзии шахсӣ мебошад, на аз он сабаб ки ӯ боз дар қулла қарор гирифтааст. дар дастаи мо роҳбаладоне ҳастанд ки зиёда аз 150 маротиба элбрусро фатҳ кардаанд. аммо ҳар бор вақте мебинӣ ки инсон бори аввал ба қулла мерасад, орзуяшро амалӣ мекунад ва эҳсосоти ӯро мушоҳида менамоӣ. ашк беихтиёр ба чашмонат меояд. хушбахтона ин ашкҳоро паси айнак ва кӯлоҳи кӯҳнавардӣ касе намебинад.
дар он лаҳза ту худро роҳбаладӣ қавӣ нишон медиҳӣ, вале дар асл барои ҳар як иштирокчӣ аз тахти дил ғамхорӣ мекунӣ ва дар тамоми эҳсосот бо ӯ шарик мешавӣ. ин дафъа низ гурӯҳи воқеан аҷибе ҷамъ шуда буд. ҳамкорони мо аз пойгоҳи марказӣ низ омаданд. дӯстони деринае ки солҳо боз ҳамроҳи мо ба кӯҳ мебароянд низ дар канорамон буданд. бо чунин даста фатҳи Элбрус воқеан лаззати дигар дорад. бештар аз ҳама аз вазъи ҳаво нигарон будам. пешгӯи обу ҳаво дар ҳадди ниҳоии меъёрҳои иҷозатдодаи ширкат қарор дошт ва эҳтимоли бекор шудани баромад хеле зиёд буд. аммо хушбахтона пешгӯӣ каме беҳтар шуд. дар натиҷа қариб тамоми гурӯҳ бо муваффақият ба қулла расид. албатта ин баромад осон набуд. шамолҳои сахт иштирокчиёнро хеле хаста мекарданд. аз баландии муайян боло баромадан барои аксари онҳо хеле вазнин шуд. аммо ба шарофати таҷриба ва маҳорати роҳбаладони мо ҳамаи иштирокчиён на танҳо қулларо фатҳ карданд, балки саломат ба поён низ баргаштанд. аз номи тамоми дастаи худ шуморо бо анҷоми фатҳи Элбрус самимона табрик мегӯем. шумо на танҳо ба баландтарин қуллаи Русия ба Аврупо баромадед, балки таҷрибаи нав, хотираҳои фаромӯшнашаванда ва саргузаштеро ба даст овардед ки бешубҳа тамоми умр ҳамроҳи шумо хоҳад монд. пас аз бозгашт ҳатто офтоб ба назар гармтару равшантар метобад. дар вуҷуди инсон эҳсоси дигар пайдо мешавад. эҳсоси нерӯи тоза ва омодагӣ барои қадамҳои нав. шояд кӯҳҳо танҳо барои кӯҳнавардӣ нестанд. онҳо пеш аз ҳама дар бораи одамонанд. дар ин сафар ман бо инсонҳое шинос шудам ки ҳатто тасаввур ҳам намекардам рӯзе чунин ҳамсафарони хуб пайдо мекунам. ҳоло мехоҳам дар 2 соли наздик боз ба сафарҳои кӯҳӣ равам. шояд муддате кӯшиш кунӣ худро аз ин эҳсосот дур нигоҳ дорӣ, аммо кӯҳҳо ҳатман боз туро ба назди худ мехонанд. Элбрус оғози бисёр хубест барои ҳар нафаре ки мехоҳад худро дар кӯҳҳои баланд бисанҷад ва таҷрибаи зиндагӣ дар баландиро аз сар гузаронад. пас аз Элбрус метавон ба қуллаҳои дигари беш аз 5000 метра низ баромад. дар Қавқоз масалан Казбек мавҷуд аст. ин кӯҳ ҳам аз ҷиҳати техникӣ ва ҳам аз ҷиҳати ҷисмонӣ таҷрибаи тамоман дигар медиҳад. манзараҳо ва масири он низ аз Элбрус фарқ мекунанд. ҳамчунин метавон қуллаҳои машҳури дигар аз қабили Арарот, Демаванд ва Килиманҷароро дар қораи Африқо фатҳ. барои дӯстдорони кӯҳнавардӣ ва сайёҳии баландкӯҳӣ кӯҳпаймоиҳои Непал низ интихоби хеле ҷолиб мебошанд. дӯстон, ба кӯҳҳо сафар кунед, зеро он ҷо на танҳо қуллаҳо, балки ҷасорат, абадият, озодӣ, бузургии офариниш ва маънии воқеии зиндагиро дарёфт хоҳед кард.